ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, барномаи иттилоотии ахбор аст аз телевизиони Тоҷикистон. Дар студия Сайд Аҳмадзода, Шукрона. бо ташаббуси мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе бо мақсади дар сатҳи баланд таҷлил намудани рӯзи пойтахти ҷумҳурии Тоҷикистон, инчунин муаррифии имкониятҳои сайёҳии пойтахти мамлакат дар шаҳри Душанбе дар ин замина ҷалби бештари ҷаҳонгардони хориҷӣ ба пойтахти Тоҷикистони соҳиби истиқлол дар муассисаи давлатии майдони Истиқлол намоиши аксҳои Душанбе ва пресс-тур доир гардид. Ҷаҳонгир Сафарализода гузориш медиҳад. сар аз соли 2005 бо як қарори марбутаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамасола шанбеи 3 моҳи апрел рӯзи пойтахти кишвар таҷлил мегардад. бо ин мақсад дар қалби Тоҷикистон шаҳри Душанбе ҳамоишу чорабиниҳои фарҳангию фароғатӣ ва оммавӣ баргузор карда мешавад. тадбири имрӯза зери унвони намоиши аксҳои Душанбе ва пресс-тур идомаи мантиқии ҳамин чорабиниҳост ки бо иштироки масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе, кумитаи рушди сайёҳӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва дигар сохторҳои марбута доир шуд. дар намоиши мазкур 100 адад аксҳо аз манзараҳои зебо ва маконҳои сайёҳии пойтахт ки аз ҷониби аксбардори маъруфи кишвар Дидор Саъдуллоев аксбардорӣ шудааст ва дар сомонаҳои иҷтимоӣ таҳти унвони Душанбе Тревел инъикос мегардад, рӯнамоӣ гардид. ба рӯзи 100-солагии пойтахт 100 акси ман дар намоиш гузошта шудааст. дар ин ҷо ҳама тағйиротҳои шаҳри Душанбе штаб тағйир ёфтааст дар муддати чанд муддати сол. ин аз соли 2016 сар карда аксҳо дар ин ҷо гузориша то ҳамин сола акс бардорӣ шудааст. таъкид гардид ки ин ҳама пешравиҳои рӯзафзун ва рушду тараққиёт маҳз ба туфайли истиқлоли давлатӣ, ваҳдати миллӣ, сулҳи саросарӣ, амнияту субот ҳамчун пойдевор ва маншаи ҳама пешрафту комёбиҳои назар аст. дар соҳаҳои мухталифи шаҳрдорӣ рӯи кор омада умеди мардумро ба ояндаи дурахшони давлати соҳиби истиқлол беш аз пеш афзун менамояд. гуфта шуд ки амалҳои бунёдкорӣ ва созандагӣ бошандагони пойтахтро водор месозад ки ба қадри истиқлоли давлатӣ, сулҳу суботи саросарӣ расида, дар татбиқи сиёсати бунёдкоронаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва иқдомҳои наҷибонаи раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ саҳми назараси худро гузоранд. чорабинии имрӯза бо ташкили пресс-тур оид ба муаррифии имкониятҳои сайёҳии шаҳри Душанбе бо ҷалби намояндагони воситаҳои ахбори омма, аъзои иттифоқи журналистони Тоҷикистон, иттифоқи рассомони Тоҷикистон ва иттифоқи аксбардорони Тоҷикистон доир гардид. дар доираи намоишгоҳ хатсайри сайёҳии дохилишаҳрӣ барои намояндагони васоити ахбори омма роҳандозӣ гардид ки зимни он иштирокчиён аз маконҳои таърихию фарҳангӣ ва сайёҳии пойтахт дидан намуданд. душанбе бо таърих, табиат, маданияти меросии худ диққати сайёҳони зиёдро ҷалб менамояд. бунёди меҳмонхонаҳои панҷситорадор, иншооти тиббӣ, боғҳои фарҳангию фароғатӣ, бунёди биноҳои истиқоматии замонавӣ ва иншооти тиҷоратӣ, чойхонаҳои бо нақшу нигори миллӣ оро ёфта, коғҳои бегазанди зебоии хоси меъморӣ, китобхонаҳо осорхонаҳо ки беназир дар Осиёи марказӣ мебошанд, яке аз самтҳои афзалияноки рушди сайёҳӣ дар шаҳри Душанбе аст. Арт-менеджер Сарвиноз Хаджиева. Представилась нам такая возможность посмотреть наш Душанбе. Что сказать о Душанбе? Конечно, он расцветает, он просто на глазах хорошеет, и столько много огней, столько много света. Вот. Я сама сейчас живу на многоэтажках, и мне это очень видно. Я вижу салюты на стадионе, и все это, конечно, радует. намоиши мазкур аз 16 то 19 апрели соли равон идома хоҳад ёфт ки аз он тамоми сайёҳону сокинон ва меҳмонони пойтахт метавонанд дидан кунанд.
شهر دوشنبه میزبان مسابقه بین المللی گشتینگیری برای دریافت جام رئیس شهر دوشنبه. این مسابقه جهانی با اشتراک بهترین پهلوانان از 25 دولت دنیا دایر می‌گردد. حالا تدبیرهای آمادگی جریان دارند. نوروزشاه عزیزالله و فرهاد واسع گزارش می‌دهد. در این تالار بلوک‌شده از 26 تا 28 اپریل مسابقه بین المللی گوشتینگیری برای دریافت جام رئیس شهر دوشنبه در سال 2025 برگزار می‌گردد. حالا آمادگی‌ها جریان دارد. جهت درصد بلند دایر نمودن مسابقه جهانی قرار رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امامعلی به تصویب رسیده است. میدانداری خوب کردن در مقابل دیگر ورزشکاران از پهلوانان تاجیکستان آمادگی جدی را طلب می‌کند. از چمپیونات جمهوری تاجیکستان که ماه فوریه سال جاری برگزار گردید ورزشکاران بهترین به اعضای تیم منتخب جمهوری تاجیکستان گردیدند و تیم منتخب جمهوری تاجیکستان معین گردید و ما با تیم منتخب برای آمادگی به جام رئیس شهر دوشنبه کار کرده ایستادیم که سحر و بگاه با مشق تمرین جلب کرده شدند ورزشکاران و هیئت تیم منتخب که 16 نفر پسران و 4 نفر دختران هستند آمادگی خوب داده ایستادند. مسابقه بین المللی بخشیده به روز پایتخت دایر می شود و جایزه عمومی آن $110,000 را تشکیل می دهد. در مجموع در این تدبیر بین المللی ورزشکاران از 25 دولت اشتراک می کنند. برای پهلوانان این تنها مسابقه نه بلکه احترام نسبت به دولت و ملت و گذشته پر افتخاری خود است. با نظرداشت همین هدف و آمادگی سطح بلند و دریافت جایهای افتخاری روانه کرده شده است. سال گذشته من در مسابقه جام رئیس شهر اشتراک کردم. در وزن 78 کیلو سزاوار جای اول گشتم. رقیبان پرقوت از دولت‌های بیرون از کشور آمده بودند و من یکی از رقیب پرقوت من این از دولت روسیه بود که 4 کرات چمپیون جهان در بین سامبوچیان جهان بود و من با وی غالب برآمده و سزاوار جای اول گشتم و میخواهم که در این مسابقه هم نیز کوشش و زحمت زیاد کردم و میخواهم که پرچم جمهوری تاجیکستان رو بلند بردارم. با توجه پیوسته رهبری دولت گشتین ملی تاجیکی گشتینگیری تدریجاً در جهان همچون دوست داشته ترین نمود مسابقه پذیرفته می شود. مثلا اگر سال 2023 در مسابقه بین المللی گشتینگیری برای دریافت جام رئیس شهر دوشنبه 130 ورزشکار از 25 دولت دنیا اشتراک نموده باشد، در سال 2024 200 ورزشکار از 40 دولت اشتراک کردند. تاجیکستان از روی میزبانی چنین مسابقه‌های با نفوذ همچون دولت مهمان‌نواز و دارای امکانیت‌های وسیع اعتراف می‌شود. گشتین ملی تاجیکی گشتینگیری تاریخ کهن دارد و با شرافت استقلال دولتی مقام بین المللی گرفت. این محبوب ترین نمود ورزش یا عنعنه دیرینه است که مردان تاجیک از قدیم بیشتر به همین خاطر نوروز را انتظاری می‌کشیدند. این نمود مسابقه به جشن و مراسم‌های ملی تاجیکان شکوه و شهامت می‌بخشد و به تشکل دیگر نمودهای گشتین در جهان سبب شده است. امروز دوشنبه با نفوذترین مسابقه را میزبانی می‌کند. تا آمدن به این مسابقه ما مسابقه انتخابی شد، مسابقه جمهوری. در آنجا سزاوار جای دوم شدم و راحت به مسابقه جام رئیس شهر شدم. حالا ما در تمرین‌های دست جمعی قرار داریم. اقدامی که پیش گرفتن از دهه به دهه، از ناحیه به ناحیه، از ولایت به جمهوری، همین چاره‌بینی که رفته ایستاده است. از همین ما می‌توانیم که ورزشکاران خوبی یک کوهستان یا یک دهه رو می‌توانیم که معین کنیم و برای غنی گرداندن تیم منتخب گشتینگیری سهمی ارزنده می‌گذارد. این سال ششم است که مسابقه بین المللی گشتینگیری برای دریافت جام رئیس شهر دوشنبه برگزار می‌گردد و علاقه در سطح بین المللی نفوذ بلند پیدا نموده است. 3 اپریل سال 2025 رئیس مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امامعلی پیشنهاد نمودند که گشتینگیری در مرحله اول به بازی‌های المپی آسیا و در مرحله دوم به بازی‌های المپی جهانی وارد کرده شود. با اجرای سریوقتی دستور و سفارش‌های رهبری دولت برگزاری چنین چاره‌بینی‌های سطح بین المللی از جانب مقامات اجرایی حاکمیت دولتی شهر دوشنبه نمونه اساسی ترغیب طرز حیات سالم، معرفی عنعنه‌های ورزشی نیاگان و بلند برداشتن نفوذ دولت و ملت در جهان عنوان می‌گردد. پهلوانان، مربیان و هواداران گشتین ملی تاجیک از 25 دولت دنیا برای اشتراک در جام رئیس شهر دوشنبه به قلب تاجیکستان می‌آیند. عالمگیر شدن این نمود ورزش، برگزاری مسابقه‌های جهانی و تنتنه گشتین ملی تاجیکی با اشتراک بهترین پهلوانان از 26 تا 28 اپریل این میدان را پرشکوه و پرشوق می‌گردانند.
наврӯзшоҳи азизулло, фарҳоди восе, мақсади мақсад, душанбе ахбор. наздик аст лаҳзаҳое ки ҳаракат дар роҳи душанбе-кулма қитъаи қалъаи ҳумванҷ то дарвозаи рӯшон бидуни сарфи вақту сӯзишворӣ зиёд сурат гирад ва бехатарии ҳаракат ба пуррагӣ таъмин шавад, чун талоши роҳсозон мавзеъҳои мушкилгузар ва дигар монеаҳо бо гузашти ҳар рӯз ҷавобгӯи талабот менамоянд. ҳоло раванди сохтмон бо ҷалби муҳандисону роҳсозони маҳаллӣ мутобиқ ба стандартҳои ҷорӣ иҷро мегардад. гузориши навбатӣ дар таҳияи Қурбон Қурбонзода. таваҷҷӯҳ намоед. муҳандисону роҳсозон нақшаи таркиш, канданӣ, мустаҳкамкунӣ ва дигар корҳои душвор дар сохтмони роҳи автомобилгарди Душанбе-Кулма, қитъаи қалъаи Хум, Ванҷ то дарвозаи Рӯшонро наздик ба 100% иҷро кардаанд. баробари оне ки шоҳроҳ аҳамияти байналмилалӣ дорад, бунёди он метавонад дар ноил шудани ҳадафҳои ҳукумати мамлакат, баромадан аз бомбаси коммуникатсионӣ ва таъмини некуаҳволии мардум нақши муассир гузорад. ба масъалаҳои сифат ва истифодаи дурусти маҳсулоти сохтмонӣ таваҷҷӯҳи махсус зоҳир мегардад. сохтмони роҳ дар ҳама қитъаҳо бо истифода аз шумораи зарурии техникаҳои соҳавӣ сурат мегирад. наздик ба 100% муҳандисону роҳсозон ки дар ин самт таҷрибаи ғанӣ доранд, мутахассисони маҳаллӣ ҳастанд. корҳои сохтмонӣ тибқи нақшаи корӣ ба роҳ монда шуда, айни замон танҳо дар ҳудуди 10 километр иҷрои корҳои заминӣ боқӣ мондааст. дар ин қитъаҳо сохтмони такядеворҳо, қубурҳои обгузар, кандани хокҳо бо маром идома доранд. корҳои болозикр дар давоми 1 моҳи охир ба итмом расонида мешаванд. барои ҳарчи зудтар ва бо сатҳу сифати баланд иҷро шудани корҳои сохтмонӣ, муҳандисону роҳсозон фаъолиятро ба таври шабонарӯзӣ ба роҳ мондаанд. дарозии роҳ дар умум 109 километрро ташкил намуда, ҳудуди ноҳияи Дарвоз ва ноҳияи Ванҷро убур мекунад. бунёд ва ба истифода супоридани ду нақби мошингузар ки дар умум 5200 метри тӯлониро ташкил менамоянд, ин масофаро ба 92,3 километр баробар мекунад. ҳар ду нақби мошингузар бо риояи талаботи стандартҳои сатҳи ватанию хориҷӣ сохта мешавад. нақби якум бо дарозии 3388 метр бунёд шуда, дар он корҳои хокканӣ, пурра иҷро шудааст. ҳоло муҳандисону роҳсозон арматурбандӣ ва бетонгирии қисмати поёнӣ ва болоии нақбро вусъат мебахшанд. корҳои бетонии қисмати поёни нақб то 2985 метр иҷро шудааст. нақби дуюм бо дарозии 1805 метр сохта шуда, то имрӯз корҳо дар масофаи 1120 метр иҷро шудааст. корҳои бетонии қисмати поёни нақби дуюм наздик ба 50% ба субот расонида шудааст. 5 адад долонҳои зидди тармавӣ бо дарозии 500 метри тӯлонӣ, 12900 метри тӯлонӣ деворҳои оҳанӣ, бетонӣ ва сангӣ, 200 адад қубурҳои обгузари қутрашон гуногун ки ба тарҳи бунёди роҳ ворид шудааст, ба таъмини ҳаракати бехатари воситаҳои нақлиёт мусоидат менамоянд. айни замон мо дар километри 59490 то километри 59854 қарор дорем. дар ин мавзеъ дар ду қитъа корҳои сохтмони такядеворҳо аз оҳани бетон рафта истодааст ки дарозии умуми он 278 метри тӯлониро ташкил медиҳад. баландии такядевори оҳани бетонӣ аз 3 метр то 10 метрро ташкил медиҳад. дар сохтмони такядевори оҳани бетонӣ зиёда аз 50 нафар коргарони маҳаллӣ фаъолият менамоянд ва корҳои арматурбандӣ, қолаббандӣ ва бетонгириро иҷро намуда истодаанд. сохтмони иншооти мазкурро мо дар тӯли 1 моҳ ба иҷро мерасонем. солҳои қаблӣ ки роҳ таҷҳиз нашуда буд, дар ин мавзеъ бо баландшавии оби сатҳии дарёи Панҷ об баланд баромада ҳаракати воситаҳои нақлиётро дар ин масир душвору хатарнок мегардонид. дар ин баробар наздик ба 18 километр роҳ дар ҳудуди 14 деҳаи ноҳияҳои Дарвозу Ванҷ чароғон карда мешаванд. мушкилтарин минтақаҳои душворгузари роҳ дар байни қаторгоҳҳои Дарвоз аст, вале азми роҳсозон рафъи мушкил ва таъмини ҳаракати хуби воситаҳои нақлиётро рӯзҳои наздик натиҷа мегузорад. таъмини бехатарии ҳаракат дар роҳ, рафъи мушкилиҳои қаблӣ, ҷавобгӯи меъёрҳои байналмилалӣ ва мутобиқати ҳолату андозаҳои геометрии роҳ, сарфаи вақту сӯзишворӣ дар ҳоли интиқоли молу маҳсулот дар ҳама фасли сол, фароҳам овардани ҷойҳои нави корӣ ва дар маҷмӯъ боз ҳам рӯ ба беҳбудӣ овардани сатҳи зиндагии мардум аз ҳадафҳои аслии бунёди роҳ дониста мешавад. аз ин лиҳоз ба тарҳи лоиҳа бунёди 15 пули мошингузар ворид шудааст. ин пули шашум аст.
ساختمان پل طبق نقشه مهندسان و راهسازان همروزه وسعت می‌یابد. پل در بالای دریای ویسخر با بلندی 7 متر از نقطه بلندترین دریا ساخته شده 70 متر درازی دارد. با مشاهده از روند بنیاد چنین انشاءات میتوان امید و اعتماد نمود که در آینده نزدیک رفت و آمد بی‌ممانعیت همه نمود اشتراکچیان حرکت در راه و در همه فصل سال تامین کرده می شود. ساختمان قسمت زیادی پل‌ها در مرحله انجامیابی بوده درازی 633 متر طولانی را تشکیل می دهد. حالا در 12 عدد پل‌ها کارهای بتونی و ارماتوربندی در عرفه انجامیابی است. معیارها و قاعده‌های ساختمانی به درجه سیوم تکنیکی راه‌ها داخل می‌گردد. راه از 2 خط حرکت عبارت بوده پهنای استانداردی آن به 12 متر برابر است. پهنای قسمت راه ماشینگرد 7 متر را تشکیل نموده از دو طرف کناره‌های راه به 2.5 متر برابر میباشد. تا امروز منفرش‌کنی قبط پایانی راه در ناحیه درواز با درازی 51 کیلومتر به سامان رسانیده شده است. با مناسبت جشن 35-سالگی استقلال دولتی در دهه دهبیت جماعت دهات تیره ناحیه شمس‌الدین شاهین کارهای سازندگی ادامه دارد. ساکن دهه مذکور عبدالستار شریفزاده با مقصد سهمگذاری در رشد محل از حساب پس‌اندازهای برای سفر حج جمع‌آوری نموده‌اش برای رفت و آمد ساکنان پل پیاده‌گذر بنیاد نمود. در ادامه این تدبیر سایه‌کاران دهات راه‌های محلی را تامین نموده کوچه‌ها را چراغان کردند. گزارش رحمتعلی نظیر و ناحیه شمس‌الدین شاهین. در ادامه روزهای تجلیل از جشن نوروز بین المللی در دهه دهبیت جماعت دهات تیره ناحیه شمس‌الدین شاهین با ابتکار مقامات اجرایه و جلب صاحبکاران کارهای آبادانی و سازندگی وسعت یافته. در این زمینه با سهامگذاری صاحبکاری وطندوست شریفزاده عبدالستار پل پیاده‌گرد با درازی 50 متر ساخته به استفاده داده شد که مشکلی چندین ساله ساکنان بخصوص خوانندگان را آسان نمود. سالهای طولانی اهالی دهه دهبیت برای رسیدن به مؤسسه‌های تعلیمی و مرکزهای طبی مجبور بودند که مسافه 1.5 کیلومتر راه را طی کنند. ضمن صحبت صاحبکار شریفزاده عبدالستار ابراز داشت که ساختمان این انشاءات مهم با خرج مبلغ شخصی او انجام یافته است. در دهه ما هم که بسیار مشکل‌های زیاد داشت، کارهای آبادانی سازندگی دوام دارد. با تشبث یک گروه جوانمردان همین دهه راه‌های ویران چند ساله همین دهه که گذشته نمیشد سنگفش کرده شد با شیب پوشانده شد. من یک روی مشکل ترینه که مکتب بچه ها از یک گذر دیگه با گذر دیگه دیگر که مکتب در اونجا موجود است اومدن نمیتوانستند و تخمینا 1 کیلومتر رو زیادتر 1 کیلومتر 800 متر رو تشکیل میکند. هم صاحبکار همین خیلی تصمیم گرفت که مبلغی که برای حج جمع کرده است همون را در همین کوپری که گذرگاه دیه استفاده کرده مشکلی مردم را آسان کند. ما با همین خیلی جوانانی که در همین دیه کارهای آبادانی و سازندگی را پیش میبرن فخر میکنیم. همچنین در همین دهه با جلب صاحبکاران و ساکنان راههای مرکز دهه سنگفرش و چراغان کرده شدند. در ناحیه رشت امکانیت‌ها برای تعلیم و تربیت خوانندگان بهتر می‌گردد. در زمینه به این در ناحیه لیسه پرزیدنتی با شرایط معاصر علم آموزی به استفاده داده می‌شود که در آن برای خوانندگان صنفخانه برای کابینت‌های فنی مجهز با دستگاه و عیانیت‌های درسی مهیا خواهد شد. گزارش ایدوگلی محمود در این خصوص. بنیاد لیسه پرزیدنتی در محله دشت رشت جماعت دهات غرم در پرتو دستور و هدایت‌های پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امام علی رحمان برای جلب خوانندگان بالیاقت و صاحب استعداد مؤسسه‌های تعلیمی ناحیه‌های منطقه کوهستان پیش بینی شده است. زیرا تا همین دوره در ناحیه‌های رشت، تاجیک‌آباد، لشت، نورآباد و سنگوار عموما لیسه پرزیدنتی موجود نبود. بنیاد بینای لیسه پرزیدنتی در ناحیه رشت از حساب مبلغ‌های دیرکسیون ساختمانی انشاءات حکومتی دستگاه اجرایی پرزیدنت جمهوری تاجیکستان مرحله به مرحله
бунёд шуда истода аст. аз рӯи лоиҳаи сохтмонӣ бинои литсеи президентӣ аз 4 бинои кушоду барҳаво аз ҷумла 2 бинои таълимии дошона, толори варзишӣ, китобхона, ошхона ва дигар зербиноҳои иловагӣ иборат мебошад. давоми солҳои гузашта корҳои сохтмони асосӣ дар бинои таълимӣ, толори варзишӣ ва китобхонаву ошхонаи литсей анҷом ёфта имрӯзҳо коргарон ба андовакунии деворҳои иншоот машғул мебошанд. дар шафати 2 бинои таълимии литсей аз рӯи лоиҳа хобгоҳи хонандагон бунёд мешавад. соли ҷорӣ бо ҷудо шудани маблағи зарурӣ сохтмони таккурсии бинои хобгоҳи дуошона ва дигар зербиноҳои иловагии иншоот оғоз гардид то дар оянда марҳила ба марҳила дигар инфрасохтори ҳаётан муҳими муассисаҳои таълимӣ ҷавобгӯ ба талаботи меъёрҳои сохтмонӣ бунёд карда шаванд. ба истифода додани литсеи президентӣ ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистон дар ноҳияи рашт барои таҳсили хонандагони ноҳияҳои кӯҳистон шароит фароҳам меорад ки дар ин макони илму донишомӯзӣ садҳо нафар хонандагони соҳибистеъдоду болаёқати ноҳияҳои минтақа сатҳу сифат ва малакаи дониши худро сайқал дода бадин васила дар оянда соҳиби касбҳои талаботи бозори меҳнат шаванд. ҳамаи ин ғамхориҳои роҳбарияти давлату ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ба хотири илмомӯзӣ ва ояндаи дурахшони ҷавонони хушбахти даврони соҳибистиқлолии ноҳияҳои кӯҳистон равона шудааст то онҳо ба халқу ватани худ ҳамеша содиқонаву софдилона хизмат намоянд. идигули маҳмуд, додарҷони мирзозода барои барномаи ахбор аз ноҳияи рашт. марҳилаи аввали ба омӯзиш фаро гирифтани кӯдакон боғча мебошад. дар пайи амалӣ намудани нақшаҳои созанда дар ноҳияи деваштич бунёди муассисаҳои нави томактабӣ идома дорад. кӯдакистонҳо бо имконоти фароғ барои роҳандозии машғулиятҳо бунёд шуда дар муҳлати муқаррар гардида ҷавобгӯи талаботи замон ба истифода дода мешаванд. гузориши Фирдавс Умаров дар ин хусус. чунони асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар паёми хеш изҳор доштанд ба ҳукумати мамлакат, вазорати маориф ва илм ва роҳбарони мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатӣ супориш дода мешавад ки бо назардошти афзоиши аҳолӣ ва зиёд гардидани шумораи кӯдакону наврасон тадбирҳои мушаххас андешида дар 5 соли оянда бо истифода аз ҳамаи сарчашмаҳои маблағгузорӣ ва бо назардошти ҳадафи гузошташуда ҷиҳати фарогирии 50% кӯдакони синну соли томактабӣ бунёди 800 муассисаи таҳсилоти томактабӣ ва беш аз 1000 муассисаи таҳсилоти умумиро таъмин намоянд. сокинони ободгару меҳнаткаши ноҳияи деваштич бо ҳамовозӣ ба сиёсати маорифпарваронаи роҳбарияти олии мамлакат ба бунёди боғчакӯдакистонҳо оғоз намуда ҷиҳати ба таълиму тарбия фаро гирифтани кӯдакони синну соли томактабӣ тадбирҳои мушаххасро роҳандозӣ намуданд. тибқи иттилоъ дар ҳудуди ноҳияи деваштич 8 кӯдакистони давлатӣ амал менамояд ки ҳамаи ин басанда набуда феълан бо иқдоми мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия сокинону соҳибкорони бурунмарзӣ ва ашхоси ба нияти адои ҳаҷ маблағгун карда дар чанде аз ҷамоатҳои деҳот корҳои сохтмонӣ бо маром идома дорад. аз ҷумла масъулини деҳаи ҳазорчашмаи ҷамоати деҳоти муҷум собиқ бинои муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 5 деҳаро таъмиру тармим намуда ба боғча кӯдакистон табдил дода истоданд. гуфта шуд ки пас аз таъмири куллӣ ва муҷаҳҳаз намудани бино бо мизу курсиҳои хушсифат, ошхона, хонаи хоби кӯдакон, ҷои гузаронидани машғулиятҳо беш аз 200 нафар кӯдакони деҳа ба таълиму тадрис фаро гирифта мешаванд. иқдоми бунёди боғчакӯдакистон дар ҷамоати деҳоти дурдасти Исмоили Сомонии деҳаи Басманда низ ба назар мерасад. сохтмони иншооти соҳаи маориф соли 2024 оғоз гардида алҳол дар арафаи анҷомёбист. бинои мазкур аз 2 ошхона иборат буда бо харҷи умумӣ 4 миллион сомонӣ сохта ба истифода дода мешавад. таъкид гардид ки баъди ифтитоҳи бинои кӯдакистон беш аз 100 нафар дӯстроякони деҳаи наздикӯҳии Басманда дар 4 гурӯҳ ба машғулиятҳо ҷалб мегарданд. чунин раванд дар деҳаи нурободи ноҳия низ вусъати тоза касб намудааст. бинои хуштарҳу замонавии боғчакӯдакистон аз 2 ошхона иборат буда барои 150 нафар кӯдак пешбинӣ гардидааст. он аз тарафи соҳибкор Абдусамад Субҳонов бунёд гардида корҳои ниҳоии он ҷараён дорад. масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи деваштич ният доранд ки дар ҳамаи 8 ҷамоатҳои деҳоти ҳудуди ноҳия кӯдакистонҳои хуштарҳу замонавӣ бунёд намуда талаботи сокинонро қонеъ гардонанд.
доданд. Фирдавс Умаров, Мазбут Бобозода, Орзу Маруфов, Ноҳей Девашчич, Ахбор. бо мақсади коҳиш додани талафоти нерӯи барқ ҷамъоварии пурраи ҳаққи истифодаи он худсарона истифода кардан ва ё тағйир додани нишондоди ҳисобкунаки барқӣ дар кодекси ҷиноятии ҷумҳурии тоҷикистон тағйирот ворид карда шуд. Вобаста ба ин тағйирот аз вилояти Суғд Маҳмуд Аҳмадзода бо назардошти андешаҳои сокинон гузориш омода кардааст. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар даврони соҳибистиқлолии мамлакат баҳри расидан ба истиқлолияти энергетикӣ, таъмини иншооти соҳаҳои хоҷагии халқ, корхонаҳои саноатӣ, аҳолии шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд бо барқ, лоиҳаҳои калонҳаҷм, бунёди хати 500 киловолтии ҷануб-шимол, зеристгоҳи Суғд 500, навсозии хати барқи 220 киловолтии айни Панҷакент, Гулистон Ашт, таҷдиди нерӯгоҳи барқи обии Қайроқум, ташкилу навсозии зеристгоҳҳои тақсимоти барқ дар шаҳру ноҳияҳо, ҷорӣ намудани низоми белингӣ баҳри кам кардани талафот ва ҷамъоварии саривақтии ҳаққи истифодаи барқ дар шаҳри Хуҷанд амалӣ намуд ва боз нақшаҳои нав дар ин самт таҳия ва мавриди амал қарор доранд. сокинон фаъолони шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд иброз медоранд, ки дар иҷрои тарҳҳои зарурии маблағ таҷҳизот истифода шуданд ва сол аз сол таъминоти аҳолӣ бо барқ беҳтар гардид. ҳамаи ин тадбирҳои анҷомшуда ва оянда рушди соҳа аз истифодаи самараноку бо мақсади нерӯ пардохти ҳаққи истифодаи барқ вобастагии калон дорад. пешравии зиндагиро, пешравии истеҳсолотро, иқтисодиётро бе барқ тасаввур кардан мумкин нест. ҳар киловатт қувваи барқе ки имрӯз истеҳсол мешавад, мо бояд онро эҳтиёткорона сарфа кунем ва ба қадри ҳар як дақиқа қувваи барқе ки мо аз он истифода мебарем, мо бояд ба ин қадри он расем. бо мақсади таҳкими вазъи инфраструктураи барқ, кам кардани талафот, таъмини аҳолӣ бо барқ ба кодекси ҷиноятии ҷумҳурии тоҷикистон тағйирот ворид гардид, ки минбаъд барои тағйир додани нишондоди ҳисобкунаки барқӣ ё бепайвасткунӣ ба чунин таҷҳизот барқро истифода мебаранд, бе шартномаи истифодабарӣ маблағи қувваи барқро пардохт намекунанд ё дигар ҳолатҳои истифодабарӣ хилофи қонун, ҷазои ҷиноятӣ аз ҷарима то чораи ба ҳабс гирифтан пешбинӣ шудааст. аз рӯи таҳлили мутахассисон сарфакорона истифода набурдани қувваи барқ ёе ки баъзе омилҳои номатлуб дар самти пардохт кардани маблағи истифодаи қувваи барқ дар амал ҷой доштанд ва анамин омилҳо сабаб гардиданд ки чунин тағйироту иловаҳо ба кодекси ҷиноятии ҷумҳурии тоҷикистон ки қаблан ин кирдор ҷиноят эътироф карда намешуд, ба кодекси ҷиноятӣ ворид карда шуд. бо рушди бемайлони соҳаҳои хоҷагии халқ, ташкили маҳаллаҳои нави аҳолинишин, бунёди корхонаҳои саноатӣ, дигар иншооти таъиноти гуногун, талабот ба нерӯи барқ сол аз сол зиёд мешавад. таври ҳамсӯҳбатони мо таъкид менамоянд, ворид намудани тағйирот ба кодекси ҷиноятӣ ба он хотир аст ки ҳамагонро дар истифодаи қувваи барқ пардохти ҳаққи истифода масъул менамояд ва талафоти нерӯ дар оянда коҳиш ёфта, талаботи афзояндаи аҳолӣ қонеъ мегардад ва бо ин ҳисоб низоми энергетикии мамлакат боз ҳам тақвият меёбад. сокинони ҷамоати деҳоти ба номи Худоёр Раҷабови ноҳияи Восе дар натиҷаи истифодаи самараноки заминҳои назди ҳавлигӣ манфиати хуби иқтисодӣ ба даст меоранд. ҳамчунин маҳсулоти иловагӣ ҷамъоварӣ намудаашонро дар бозори истеъмолӣ ба фурӯш мегузоранд. тафсилоти бештар дар гузориши Анваршоҳ Сайдализода. сокинони ҷамоати деҳоти Худоёр Раҷабови ноҳияи Восе бо дарки ин маънӣ ки замин манбаи асосии баландбардоштани сатҳи некуаҳволӣ, ҳифзи амнияти фаровонии бозори истеъмолӣ дониста мешавад, заминҳои назdiявлигии хешро пурсамар истифода бурда, кишти зироатҳои гуногуни кишоварзӣ аз қабили картошка, пиёз ва дигар нонгӯи зироатҳоро кишту парвариш менамоянд. Сафаралӣ Рашидов, сокини ҷамоати деҳоти мазкур, таи 10 сол мешавад ки дар замини назdiявлигиаш ба кишту кор машғул буда заминро самаранок ва оқилона истифода бурда истодааст. бояд иброз дошт ки ин деҳқони соҳиб таҷриба дар замини назdiявлигиаш ки масофаи 10 сад як заминро ташкил медиҳад, навъҳои гуногуни зироатҳои кишоварзиро кишту парвариш менамояд. ду сил мегирам ханемиро ки качкор ки вақте гирифтам ин усил парварда шуда бо ура мезгаронам. Тираму насиб боша бо ним парварда
қалафур помидор ёро мезгаронам ҳар зиндагиро мебарем буз ҷача бу ягон ҳамсода бу ёрдам метем ам тир бу савзира ки гирифтем качкара бу сар мекунем айса то се усила мегирем да ҳамзамон ин деҳқони асил дар қисмати дигари аз заминҳояш навъҳои гуногуни дарахтони мевадиҳандаро парвариш менамояд ки ҳамасола аз он ҳосили фаровон ба даст меорад 5 ҷона чормаз дорам ай дигар сетаи чортаи дигар ҳамин чормазро ахиди ӯзбекистон овардагим насиб боша хак мегирем хишрум мегирем дилаш меҷиқи мешкана худиш ҳам чормазу худиш ҷамъияти деҳоти ба номи худоё раҷабов ки шуғли асосии сокинонаш кишоварзӣ дониста мешаваду деҳқононаш пайваста бо замин сару кор доранд онҳо дар ин самт таҷрибаи кофӣ дошта заминҳои дар ихтиёр доштаашонро самараноку оқилона истифода менамоянд то эҳтиёҷоти оилаи худ ва бозори истеъмолиро бо сабзавоти аз ҷиҳати экологӣ тоза таъмин намоянд. Анваршо Сайдализода, Сайҳомиди Шариф, Ноҳияи Восе, Ахбор. бинандагони гиромӣ расидем ба анҷоми барномаи ахбор. ба шумо зиндагии хушу осударо таманно дорем. хайр.